Илтимос, маро танҳо нагузор. Нарав. Мурод? Илтимос, илтимос нарав. Мурод, инҷо ҳастам, шуд, намеравам. Дар наздам бош. Илтимос. Нарав. Намеравам. Илтимос, нарав. Мурод, бедор шав. Илтимос, танҳо нагузор. Инҷо ҳастам, Мурод. Илтимос, нарав. Не, не. Бедор шав, Мурод. Не. Бедор шав. Бедор шав. Не. Мурод. Мурод. Не, не. Мурод. Не. Мурод. Не. Мурод, бедор шав. Не. Чӣ гап аст? Чӣ шудааст? Чӣ кор мекунӣ дар ҳуҷраи ман? Ту хоби бад дидӣ, дар хобат гап мезадӣ. Хоби бад? Охир бас кун ин корҳоро. Бигӯ ки аз хобат истифода карда туро бусиданӣ будам. Чӣ хел буса кардан? Ту девона ҳастӣ? Зуд, зуд аз ҳуҷраам берун шав. Ба ту некӣ кардан ҳам гуноҳ аст. Рав. Шарм надорад, э? Девона аст, чи аст? Дигар кор надорам ки туро мебусам. Субҳ бахайр, духтарам. Ҷаноби Азмӣ? Субҳатон бахайру шодӣ бод. Шавҳарат куҷост? Шавҳарам? Ҷанҷол кардед чӣ? Айб аст ин хел кор. Гузоред каме вақт гузарад, баъдан ҷанҷол кунед. Охир ин чӣ кор аст? Шавҳаратро садо кун. Ҷаноби Азмӣ, чӣ хел шавҳар? Чӣ гап аст дар субҳи барвақт? Ё худоё, садои чӣ аст? Ҷаноби Азмӣ? Мурод? Писарам, ту занатро ранҷондӣ? Чӣ хел зан? Ношукр, ношукрро бин. Охир ин духтари бечора 2 ҳафта аз болои сари ту ҷудо нашуда, ҳамеша туро нигоҳу бин кард. Ту бошӣ чӣ кор мекунӣ? Ӯро меранҷонӣ? Эй, чӣ гап аст? Уф! Кори ту набошад, бародар. Падар? Писарам, пшт! Ту инҷо чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор мекунӣ инҷо? Падар, ман вай. Писарам, инҷо чӣ кор мекунӣ мегӯям? Инҳо ҳам хонандор ҳастанд. Ту чӣ кор мекунӣ бо ин зану шавҳар? Зану шавҳар ҳастанд? Охи падар, ман ба зиёрати Мурод омадам. Бемор ҳастанд ку? Писарам, намефаҳмӣ магар? Охир инҳо дар моҳи асал қарор доранд. Ақлатро кор фармой. Охир онҳо бояд танҳо бошанд. Намефаҳмӣ ту? Кани, рав, зуд. Хуш, Мурод писарам, бори дигар худо шифо диҳад. Зайнаб, охир дигар шавҳаратро наранҷон, духтарам. Ин одам аз пушти шуда ҷон медод, қариб мемурд. Ҷаноби Азмӣ, ман каферо бояд кушоям. Шуд, ман ҳам бо ту меравам. Зуд бош, ҷилу пӯстакатро гирифтем. Зудтар. Боз ба берун набароӣ, ту ҳоло сиҳат нашудаӣ. Маро фаҳмидӣ? Чӣ хеле ки фармоед, хонум. Ҷаноби Зубайр, агар кӯшишӣ ба берун баромаданро кунад, ҳар шиканҷаеро ки метавонед бо ӯ кунед. Бо ҷони дил мекунам. Биё, зуд бош, аз инҷо меравем. Рафтем, рафтем. Зуд аз инҷо даф шав. Зудтар. Рафтем, духтарам. Мурод, гӯш кун, агар бо Зайнаб хонадор шавӣ, дар чирики калони почат мепаронам. Ҳамкор, чӣ хеле хона дорӣ? Бо вай бешарм кор надорам, худат медонӣ. Э, биёмоне, ай дасте то намози бомдода хобам набуд. Худо бигирад, ҳамқа хобҳои баде дидам ки. Хоби бад дидӣ? Аслан ҳар дуи ту бароям хоби бад шудаед. Бас аст, ҳатто телевизор тамошо карда наметавонам. Кофист, бас аст. Пеш аз Зубайд рафта аз он зан пурсам ки ҷанговар ки аст. Ай, миёнами. Оҳ, миёнам. Селен, Селен ҷон. Ай. Э, мошинро дар дурӣ гузоштаам ку? Ин духтари бешарм надида гурезам. Мурод? Э, вой, дид. Ман ба ту нагуфта будам, ки аз хона набаро. Зуд баргард. Кани инҷо биё, нагурез. Имшаб ба ту дар хона нишон медиҳам. Оҳо, Нозия, инҳо дар ҳақиқат зану шавҳар шуданд. Ман нафаҳмидам. Хонадориро як су гузор, Сулҳия. Ино ба наздикӣ ҷудо мешаванд. Дар байнашон якдигарфаҳмӣ нест. Исто ки меояд. Шумо чизе гуфта истодаед? Ҳеҷ чиз. Не, ҳеҷ чиз нагуфта истодаем. Зуд аз пайи кор шавед. Инро бина. Рафтем, Сулҳия, аз қафои корҳои худамон мешавем. Модарҷон, ту ҳам тухми бо ҳасиб мехӯрӣ? Бисёр болаззат аст. А, не, намехӯрам. Ба ин муаззин нигоҳ кун. Як рӯза омаду як ҳафта шуд истодааст. Намеравад, дигар намеравад. Занакҷон, ту ҳам каме тановул кун. Бисёр болаззат омадааст. Ай Қодир, ман чӣ мегӯяму ту чӣ мегӯӣ? Узри зиёд, ман бо иҷозаи шумо мехезам. Ҳиҷрӣ? Чизе шудааст? Рафту? Модар, ту чаро бо Ҳиҷрӣ ин хел рафтор мекунӣ? Ай, ман чӣ кор кардам охир? Худаш хеста рафт. Одат накардӣ ба дӯстдоштаи ман. Рафта бошад ин бача. Занакҷон, кош каме дигар меистод. Ӯ набошад, кӣ барои мо тухмбирён мепазад? Ай, рафт, ба худо рафт. Бисёр хуб шуд. Ҳиҷрӣ! Ба куҷо меравӣ? Ба модарам аҳамият наде. Ман ва падарам бисёр мехоҳем, ки ту ин ҷо бимонӣ. Санам, ман туро дӯст медорам. То ҷон дар баданам аз дӯстат медорам. Инро ҳеҷ вақт фаромӯш накун, майлаш. Ҷаноби духтур, хоҳиш мекунам бо бемор каме суҳбат кунам. Хастааш накунед, ӯ ҳоло ба худ наомадааст. Албатта ҷаноб. Ту он духтарро бисёр дӯст медорӣ, ҳамин хел не? Ман ҳам аждаҳоро бисёр дӯст медорам, вале ӯ дигар нест. Вақте ки аз ин ҷо бароям, дӯст доштаи туро ҳатман мекушам. Хомӯш бош. Кани гап бизан. Ҷанговар кист? Чаро ин қадар донистан мехоҳӣ? Кам бипурс, ҷавоб бидеҳ. Ҷазоямро кам накунед, ҳеҷ чиз намегӯям. Чаро маро бедор накардӣ, Мурод? Аз куҷо баромадин, ҳа? Не, не, набояд Зубай донад, ки ҷанговар ки аст. Бедор кардан нахостам, ҳамкор. Барои чӣ ҳамкор? Ё ки дилат барои ман сӯхт? Чӣ шуд? Ягон чӣ гуфт ё не? Мегӯяд то шартномаро набинам гап намезанам. Ана чашмои калон калони булуғта кушо бубин. Ин чи аст? Шартнома. Кани чашмота кушад бур бубин. Агар гап занӣ, боз ҷазот сабуктар мешавад. Гап зан, гап зан. Ҷанговар ки аст? Муаззин. Муаззин? Чӣ? Муаззин гуфтӣ? Кадом муаззин? Муаззин. Ном надорам муаззин. Оташ, гап зан. Ҷанговар. Фаҳмидем охири ҷанговарро. Ном надорад ӯ. Ҳамкор, чӣ шуд? Худо лаънат кунад. Духтур, духтур нест дар ин ҷо. Тугмаи даъвати духтурро пахш кун. Духтур! Бачаме ҳиҷрӣ, бачам рафта дига барнагашт. 2 ҳафта шид дар хонаи ҳамвоҳай. Оғои Саъдӣ, бачам айдаст додем, чӣ кор кунем? Хай, чӣ кор мекардем? Бача аз хонадомод шидай. Ҳиҷрӣ меояд. Чӣ? Ай, бачам омада истодай. Модарҷон, бачам, Падарҷон, акаҷон, ҷонам, хоҳари зебои ман. Сайрам, ман шуморо дӯст медорам. Мо ҳам туро бисёр дӯст медорем, бачам. Нофаҳмида, агар шуморо ранҷонда бошам, ҳаққатонро ҳалол кунед. Худо, вай бача чӣ шида боша, оғои Саъдӣ? Аҳволи бачаат бисёр бадай. Ҳамкор, дар куҷо мегардӣ? Тамоми амниятро кофтам, дар утоқат ҳам нестӣ. Чӣ кор мекунӣ инҷо? Як ду ҳуҷҷатро кофтам, наёфтам. Чӣ шуд, ба хайр аст? Дигар чӣ шавад охир? Қариб ки буда ин ҷанговарро мефаҳмидем, ки ин зан мурд. Ин чӣ гап аст, ҳамкор? Касе ки рӯи ҷанговарро мебинад, мемурад. Хаёлӣ, Суқрот, комиссару нар, ҳозир бошад оташ мурд. Не, бародарам, ман ҳеҷ нияти мурдан надорам. Аз паси зиндагиамон ҳастем. Ман чеҳраи ӯро дидан намехоҳам охир. Кӣ буданашро фаҳмам, ҳамин қадараш бас аст. Ягона чизе ки дар дастамон ҳаст, муаззин аст. Муаззин чи аст боз? Ё ин ки ин коди махфиш аст, ё ин ки ҷанговар коркуни масҷиде? Чӣ медонам, ҳамкор, ман нафаҳмидам. Ҳозир чӣ кор мекунем, а? Ё ин ки тамоми муаззинои Истанбулро ҷамъ карда инҷо савол ҷавоб мекунем, ки кадоми шумо ҷанговар ҳастед ё не? Ҷанговар ҷони маро наҷот дода буд. Яъне касе аст, ки маро бисёр дӯст медорад. Агар ин ҷанговар муаззин бошад, муаззинест, ки маро бисёр дӯст медорад. Ҳиҷрӣ? Не, не, дурусташ ҳамин аст. Бояд комиссар Мурод ҷанговар будани маро аввал аз худи ман шунавад. Не, сафсата аст. Ҳиҷрӣ магар ҷанговар шуда метавонад? Чиҳо гуфта истодам? Кӣ бошад муаззин? Муаззин кӣ бошад? Кӣ бошад ин муаззин? Чӣ медонам, ки кӣ аст муаззин? Дар мамлакатамон миллион муаззин аст. Биё, ҳиҷрӣ. Салом алейкум. Алейкум салом. Бифармо, биншин. Ба хайр аст? Чизе шудааст? Комиссар, дар як масъалаи муҳим бояд бо шумо суҳбат кунам. Хуб, суҳбат мекунем, ҳиҷрӣ. Чиро гуфтан мехоҳӣ, ҳиҷрӣ? Мурод, ман эй ҳиҷрӣ, биё дар масъалаи муаззин гап мезанем, баъдан бо Мурод суҳбататон намекунед. Ҳиҷрӣ, медонем, ки ту муаззин ҳастӣ. Иқадр савол шапакат кунем. Ягон муаззинам мешиносӣ, ки ранги Азам Ғафуров ҷанговар бошад? Зубайд, туро бисёр шартаи муаззин мефоридааст ба фикрам. Мурод, ту чӣ гуфта истодаӣ? Чӣ мегӯӣ? Саволи ба ҳиҷрӣ додаатро бин. Муаззин одам мезанад магар? Муаззин танҳо азон медиҳад. Ҳайрон мекунӣ ту. Вале чӣ хеле ки ту гуфтӣ, ин аниқ ягон лақабе аст. Яъне ин муаззин аниқ рамзи махфии ягон кас аст. Ҳамун зани бадбахт намемурд, озир кӣ будани ҷанговарро мефаҳмидем. Кӣ будани ҷанговарро шумо нафаҳмидед? Не, нафаҳмидем. Домулло Ҳиҷрӣ, дар зери калимаи муаззин ягон рамзи махфие ҳаст ба фикрат? Вай ҳиҷрӣ, чӣ суҳбат кардан мехостӣ? Ҳа, комиссар Мурод, баъдан суҳбат мекунем. Ҳам шумо машғул ҳастед. Ман меравам. Рӯзатон ба хайр. Рӯзи ту ҳам ба хайр. Ҷанговарро пайдо мекунам. Сади будав, будав, сади будав, будав, о бачаи моро маҷбурӣ дар инҷа қапидан, будав, будав. Худо дида будӣ ки чӣ хел бачамон зиқ буд. Халосش мекунам, халосش мекунам Осия. Мен бирму бачама дасти ӯ мегирам. Парво накун. Ман ба шумо гуфта будам, ҳиҷриро он ҷо маҷбур нигоҳ медоранд. Хост ки мо ӯро наҷот бидиҳем. Будав, будав, ӯро халос кунем, будав. Духтарам, ту ба куҷо меравӣ? Модар, ман зодрӯзамро қайд кардан намехоҳам. Ман ҳиҷриро мехоҳам. Ҳозир барои боз пас гардондани ҳиҷрӣ меравам. Ман чӣ кор кунам охир, духтарам? Худаш рафт. Туро тар карда рафт. Аз пушти ту бо дӯст доштаам муносибати бад кардӣ. Тавба кардам, худоём, охир ман чӣ кор кардам? Ҳиҷрӣ? Санам? Ай, боз омаду. О, хуб шуд ки омад. Ман бе ҳиҷрӣ дигар субҳона намехоҳам. Ҳиҷрӣ, фикр кардам ки маро тарк карда рафтӣ. Бисёр зиқ шудам, вале нарафта инҷо ҳастӣ. Туро партофта ман ба куҷо меравам, Санам? Ман ҳам ҳамин хел фикр карда будам. Охир одам дӯст доштаашро тарк карда меравад магар? Биё ишқам. Салом алейкум. Алейкум салом. Модару падарам ҳам вақте ту рафтӣ бисёр зиқ шуданд, ҳиҷрӣ. Ҳамин хел не, модарҷон? Бале, албатта, ҳеҷ напурс, бисёр. Ҳиҷрӣ, ҳиҷриҷон, бачам. Тоқат кун ҳиҷриҷон, омадам ки туро наҷот диҳам. Яъне мо ҳам интизори шумо будем. Биё меравем ҳиҷриҷон. Биё бачам. Ҳиҷрӣ, туро ба ҳеҷ кас намедиҳам. Кани инҷо биё. Бачама сарде, э беҳунар. Ӯро намедиҳе. Сах бақар. Ку, бачама набите. Бачама надуздиде. Бача дуздо. Модар, ту чист додаи? Биё ёрӣ кун охир. Туро ба шумо намедиҳам. Сардиҳед номзадамро. Бачам биё. Ай, ай, биё, биё, Сайрам, чӣ кор мекунӣ аз барои Худо? Парво накун ҳиҷрӣ, туро наҷот медиҳам. Э, Санам, дастам баромад, сарде дастамро. Ҳиҷрӣ, туро ҳаргиз ба ин духтари қишлоқӣ намедиҳам. Инҷо биё. Бачам, мерем. Доред ҳиҷриро. Ҳозир дастамро меканед. Бикаш, қодир, бикаш. Инҷоро бубина. Духтарҳо, зуд биёед, ба ман ёрӣ диҳед. Ин духтар кӣ бошад? Намедонам, Мелис. Ба маҳалла нав кӯчида омадааст. Дар кӯчаи поён кошонаи ҳусн дорад. Худашро зебо санами дунё ҳис кардааст. Воҳимаашро бубин. Ба худо духтари мардак хушрӯ, ами хушрӯ хушрӯ мегӯянд. Ранги шумо маймун набоша охи. Шавкат, чӣ гуфта истодаи ту? Ба худо чашмонатро мекӯбам. Ба кошонаи ӯ ҳатман рафтан дар кор ҷӯра. Рост гуфтӣ, неки. Канирав ман бубинам? Не ҷонам, якҷоя гуфта меравем. Маникюр педикюр мекунад туро, а? Бовар кун. Хомӯш. Поёни сари зулфи ту майдони шикор. Ба куҷо нигоҳ дорӣ? Ака, азми и духтара хушрӯгиша ми очашира чӣ хеле таваллуд карда боша. Азми ҷон, бин, бин, зебогиро бини савоб мегирӣ. Бале. Е бача, мо чӣ гуфтистем? Гулҳавасҳои нобакор, беномусҳо, духтари бегонаро мекунед, чаро намекунед, а? Мурдед шумо, мурдед, ҳозир ман шуморо нишон. Шумо чӣ кор мекунед? Ба худо мекушад ин дафъа онҳоро, аниқ мекушад. Аниқ. Сабр кунед! Истед мегӯям! Ман шуморо тараф мегурезед, тарафи қибла. Мекушам гуфтам! Мекушам! Муттаҳамҳои нобакор, нобакорҳои Комиссарам! Комиссар, аз барои худо маро пинҳон кун, ки девона азми маро мекушад. Шавкат, чӣ кор мекунӣ? Даро, ба инҷо даро. Куҷо шуд вай? Комиссар Мурод, куҷо шуд? Ин бешараф куҷо шуда? Ин душмани ман ба куҷо гирехт? Киро мекобед? Шавкат! Шавкатро мекобед? Бале. Шавкат, Шавкат, ба ин тараф рост давида рафт. Бисёр тез давид. Ҳозир ӯро дастгир Ба ин мекунам. тараф. Баро, баро. Биё. Эх, худо ҳафтушата раҳмат кунад, комиссаре. Агар ту намебудӣ, домула азми маро мекушт. То азми туро мекушад, ки ту маро мекушӣ, Шавкат. Чӣ хеле комиссарам гапта нафаҳмидам. Худоё, чӣ кор кунам ман? Чеҳрамро иваз кардам, боз ин маро пайдо кард. Ба хайр аст, ба куҷо нигоҳ дорӣ, комиссар? Чӣ шудааст? А мардак ҳамин духтари азмиро дӯст медорам, ҳамин ҷиноятай? Хайр, гӯям ки ту ошиқи Нозия ҳастӣ. Бегӯё ҳам ошиқ шам. Азмӣ Нозияро ба ту медиҳад? Конечно метиҳад. Хайр дод. Тӯи дабдаба мекунад? А бача, дар ҳавлии боби Акрам як тӯи ба дабдаба мекунад, даҳани мардум мекунад. Ин рақсу бозиро ҷидо до ҷидо ҷидо. Хайр, гӯям ки тӯйро ҳам кардӣ. Ба ту тилло мечаспонад? А бача, айтори саром то таи пома тангаву тилло мереза, ҳайкал ма ай тилло месозум. Хайр, тиллоҳоро часпониданд. Арӯс тиллоҳоро дуздида намегурезад магар, Шавкат? А бача, зани Шавкат куҷо мегирезад? Як дақиқа. Бахшиш, ҳамин гапҳо чӣ хеле шинос сохтистай? Бародар, агар як дақиқаи дига дер мекардӣ, талхакаф мешудам ба худо. Дӯстам, ман дар ин рӯзи хурсандӣ аз саратро намехоҳам пас. Бародарҷон, табрик мекунам, табрик. Акнун мерақсем. Дар ин ҷо чӣ кор мекунӣ? Чӣ кор кунам? Ман хуб ҳастам. Девона, чӣ хел чӣ кор дорам? Инҷо маҳбас аст. Корҳои ман хуб буд. Ман дар ин ҷо чӣ кор мекунам? Э бародар, зиғ нашав. Худо хоҳад ба наздикӣ авф мешавад. Ту бо чӣ кор машғулӣ? Янга чӣ ҳол дорад? Э даф кун ӯро. Пулҳоямро дуздида гурехт. Э не. Шавкат, ба ту як чиз мегӯям. Ин тавр шуданаш маълум буд. Ҳама ҳамин гапи туро мегӯянд. Ман аз куҷо медонам, ки ин тавр мешуд? Он шаб вақте ки ман шуморо ба меҳмонхона бурдам. Ҷонам, шаҳрро бубин, чӣ хел зебо шудааст. Нагуфт, ҳеҷ чиз нагуфт. Ҷонам, чунин намуд мошиндор мешавӣ? Барвақт мегуфтам. Ман нав фаҳмидам, ки ӯ шавҳари пулдор мехостааст. Ҳаминро барвақттар нагуфтӣ? Чӣ хел барвақт мегуфтам? Мурод комиссар ин масъалаи тангаву тиллоро ӯ зани якум гирифта гирех рафт, фақат дар келас нақл карда будум. Ғайр аз келас дигар ҳеҷ кас инро намедонист. Ба хайра? Э беақл, ман полис ҳастам. Ман надонам, кӣ медонад? Дигар рӯбарӯям набаро, рав аз наздам. Зуд рав. Раҳ гаштанот ранги Алии Зардолубоғӣ? Хайвон. Аблаҳ. Ҷура, дар масъалаи зани якумум ба ғайри келас дар ҳеҷ кас нагуфта будум. Чӣ гапая? Дар ин мавзӯъ ба ҷуз келас набуд ҳеҷ кас хабардор. Ай куҷо фаҳмида боша ин мор? Ё ин ки чеҳраашро иваз кардааст? Ба номи Худованди беандоза меҳрубон ва ниҳоят бораҳм. Муҳтарам ҷамоат, имрӯз дар мавзӯи асҳоби каҳф, ки Худованд дар Қуръони Карим дар бораи онҳо сура нозил кардааст, суҳбат хоҳем кард. Асҳоби каҳф аз бандагони хуб ва солеҳи Худованд буданд, ки дар як шаҳри торик ва зулматзада бо имони муҳкам ва эътиқоди қавӣ оини худопарастиро барпо доштанд. Дар баробари подшоҳи золим ва бутпарасти шаҳри худ ба по хестанд ва аз худопарастӣ ва тавҳид даст бар надоштанд ва ҷавонмардона дар роҳи Худованди бузург пойдорӣ ва истиқомат намуданд. Ин буд, ки Худованд дар Қуръони Карим ба поси ин талоши холисона онҳоро ҷавонмардон номидааст. Подшоҳи золим ва ситамгар бо номи Дақиёнус мардумро ба бутпарастӣ ва ширк ба Худованд маҷбур мекард. Ӯ худро худои мардум номида ва дигаронро водор ба итоат ва пайравӣ аз худ менамуд. Куфр ва бутпарастӣ фазои шаҳрро пур карда буд. Бутҳои хурду бузург дар ҳама ҷойҳои шаҳр вуҷуд дошт ва бозори бутфурӯшон гарм ва пурравнақ буд. Бештари мардум дар асари зулму ситами Дақиёнус даст аз парастиши Худованди якто бардошта ва бутпараст шуда буданд. Онҳо Худованди доно ва тавоноро фаромӯш карда ва аз бутҳои беарзиш ва нотавон кӯмак мехостанд. Сарбозони Дақиёнус мардуми боимонро маҷбур мекарданд, ки ӯро худо бихонанд ва бутҳоро парастиш кунанд ва касонеро, ки аз фармон сарпечӣ мекарданд, ба зиндон меандохтанд ва золимона мекуштанд. Дар дохили дарбори подшоҳ низ вазъият инчунин буд. Ҳама аз ӯ итоат мекарданд ва ӯро ҳам монанди худо мепарастиданд. Рӯз аз рӯз Дақиёнус мағрур ва мағруртар мешуд ва бештар эҳсоси худоӣ мекард. Аммо чун Худованди бузург намехоҳад, ки нури ҳақиқат дар байни бандагонаш хомӯш шавад, чароғи имонро дар дили чанд нафар аз онҳо равшан карда буд. Ин чанд нафар аз дӯстони наздик ва аз мушовирони олимақоми худи Дақиёнус буданд, ки ба тозагӣ яктопараст шуда буданд. Онҳо барои ин ки битавонанд аз мансаби худ дар кохи Дақиёнус барои кӯмак ба мардуми бечора истифода кунанд ва пеши роҳи зулму ситами сарбозони ҳокимро бигиранд ва худашон ҳам зинда бимонанд, имондориашонро махфӣ нигоҳ медоштанд. Яке аз мушовирони Дақиёнус Ямлихо ном дошт. Ямлихо имондориашро махфӣ нигоҳ медошт. Рӯзе Ямлихо ва дӯстонаш дар қасри Дақиёнус қадам мезаданд ва саргарми гуфтугӯ буданд. Ӯ афсуда ва ғамгин ба назар мерасид ва дар фикр фурӯ рафта буд. Дӯстонаш нороҳатии ӯро фаҳмиданд ва аз ӯ пурсиданд: эй Ямлихо, ба Худо савганд, ки то кунун туро ин чунин нороҳат ва ғамгин надида будем. Ҳатман иттифоқе афтода, ки ин гуна ба фикр фурӯ рафтаӣ ва ҳарфе намезанӣ. Ямлихо бо нороҳатӣ гуфт: эй дӯстони ман, Дақиёнус худро худои мо медонад ва аз мо мехоҳад, ки ӯро итоат ва парастиш кунем ва ҳамеша таҳти фармони ӯ бошем. Мо то кай бояд дини яктопарастии худро махфӣ кунем ва ӯро худои худ бихонем? Дӯстонаш бо садои оҳиста ба ӯ гуфтанд: мо аз ин нигаронем, ки ӯ бифаҳмад ва моро низ монанди яктопарастони дигар ба зиндон биафканаду бикушад. Ямлихо рӯ ба дӯстонаш кард ва гуфт: мо дигар наметавонем бо дини яктопарастӣ дар ин шаҳр бимонем, чаро ки Дақиёнус дер ё зуд мефаҳмад ва моро дастгир мекунад. Пас бояд ҳарчи зудтар бо ёрии Парвардигор аз ин шаҳр берун равем. Онҳо ба хонаҳои худ баргаштанд то чизҳои зарурияшонро гирифта омодаи сафар шаванд. Бо зану фарзанд ва хонаву кошонаи худ видо карда ва бо шитоб аз шаҳр берун шуданд. Хабари гурехтани Ямлихо ва дӯстонаш ба Дақиёнус расид. Бисёр нороҳат ва хашмгин шуд ва фармон дод, ки онҳоро пайдо кунанд ва ҳамаро бикушанд. Сарбозони Дақиёнус барои ёфтани онҳо ба роҳ баромаданд. Асҳоби Каҳф роҳи худро идома доданд то ба кӯҳи Онҷулус расиданд. Дар болои кӯҳ ғореро диданд ва онҷоро паноҳгоҳи хубе ёфтанд. Худро ба ғор расониданд. Ҳангоме ки дохили ғор шуданд, бисёр хаста буданд ва ҳамон замон хобашон бурд. Сарбозони Дақиёнус ҳам радди пои онҳоро таъқиб карданд ва ба дунболи онҳо ба ғор расиданд. Вале ба ирода ва хости Худованди доно ва тавоно метарсиданд, ки вориди ғор шаванд. Аз даруни ғор садое ба гӯш мерасид, ки дар даруни онҳо тарсро эҷод кард ва ҳеҷ кадом ҷуръат накарданд, ки ба дохили ғор дароянд. Пайке ба назди Дақиёнус фиристоданд ва ба ӯ гуфтанд, ки яктопарастон ба даруни ғор паноҳ бурдаанд ва дар он ҷо махфӣ шудаанд. Бо дастури Дақиёнус дари ғорро маҳкам бастанд, то ин ки яктопарастон, яъне асҳоби Каҳф, натавонанд аз он ҷо хориҷ шаванд ва ҳамон ҷо бимиранд. Ва барои ин ки дарси ибрат барои дигарон бошад, номи онҳоро ба як лавҳи сангӣ навишта ва бар дарвозаи шаҳр овезон карданд. Ҳангоме ки асҳоби Каҳф дар даруни ғор хоб рафтанд, бо хос ва иродаи Худованди мутаол 300 сол дар хоб монданд ва пас аз гузашти ин муддат аз хоб бедор шуданд. Яке аз онҳо гуфт: эй дӯстон, чӣ қадар дар хоб мондем? Дигари посух дод: хеле хаста будем, фикр мекунам, ки нисфи рӯз дар хоб будем. Ямлихо дар ҷавоб гуфт: Худованди бузург беҳтар медонад, ки чӣ қадар мо хоб рафтем. Пас аз он хоби тӯлонӣ эҳсоси гуруснагии шадиде ба онҳо даст дод. Қарор бар он шуд, ки барои таҳияи озуқа ва ғизо ба шаҳр бираванд. Ямлихо рӯ ба дӯстонаш кард ва гуфт: эй дӯстони ман, гумон мекунам, ки хатар ҳанӯз дар камини мо ҳаст, бояд эҳтиёт кунем. Ҳамин тавр Ямлихо бо машварати дӯстонаш танҳо ба тарафи шаҳр ҳаракат кард то ғизо таҳия намояд. Ӯ ки хиёл мекард ҳанӯз замони Дақиёнус аст, дар роҳ оҳиста ва бо эҳтиёт ҳаракат мекард, ки мабодо сарбозони Дақиёнус бохабар шаванд ва ӯро дастгир кунанд. Вақте ба шаҳр расид, шаҳр тамоман дигар шуда буд. Аз қасри Дақиёнус хабаре набуд. Аз сарбозони золими Дақиёнус ва ёру дӯстони қадимии худ ҳеҷ касро надид. Мардуми шаҳр ҳамагӣ масеҳӣ буданд ва худои ягонаро мепарастиданд. Ҳеҷ касеро намешинохт ва дар атрофи шаҳр ҳеҷ бутеро надид. Хулас, аз як нонфурӯш Ямлихо нон харид ва ба ӯ тангаи замони Дақиёнусро дод. Нонфурӯш тангаи 300 сол пешинаро дид ва гумон кард, ки Ямлихо хазинае пайдо кардааст ва ӯро ба сарбозони шоҳи он замон супурд. Сарбозон Ямлихоро ба назди подишоҳи он замон бурданд. Ямлихо бо дидани подишоҳи нави шаҳр тааҷҷуб кард ва пурсид: пас Дақиёнус куҷо аст? Ҳоким посух дод: эй марди ғариб, ту девона шудаӣ. Аз замони Дақиёнус 300 сол гузаштааст. Ямлихо гуфт: эй ҳоким, ман шуморо то ба ҳол надидаам ва сарбозон ва мушовирони шуморо низ аслан намешиносам. Ҳоким аз ӯ пурсид: ту кӣ ҳастӣ? Ямлихо саргузашти зиндагии худ ва дӯстонашро ба он шоҳ нақл кард, вале шоҳ ба ин бовар накард, то ин ки яке аз мушовирони шоҳ рӯ ба ӯ кард ва гуфт: эй подшоҳи бузург, ман шунидаам ки Дақиёнус номи он чанд нафарро ки дар замони ӯ аз шаҳр фирор карданд, бар рӯи лавҳи сангӣ навишта дар шаҳр овезон карда буд. Бо пешниҳоди он мушовир лавҳи сангиро ки номи асҳоби каҳф бар рӯи он навишта шуда буд оварданд. Ямлихо номи худ ва дӯстонашро ки дар ғор буданд ба забон овард ва ҳоким номи онҳоро бар рӯи лавҳ дид ва ҳамин тавр суханони ӯро бовар кард. Хабари зинда шудани асҳоби каҳф ба сурат дар шаҳр ва атрофи он печид ва мардуми муваҳҳид ва худопараст бо дидани ин мӯъҷизаи бузурги Худованд хушҳол ва шодмон шуданд ва имонашон мустаҳкамтар шуд. Ямлихо ба даруни ғор рафт ва моҷароро барои дӯстонаш бозгӯ кард. Онҳо низ бо фаҳмидани ин мӯъҷизаи бузурги илоҳӣ, ки 300 сол онҳоро дар хоб зинда нигоҳ доштааст, шодмон шуданд ва Худоро шукр карданд ва аз хушҳолӣ гирия карданд. Ямлихо рӯ ба дӯстонаш кард ва гуфт: эй дӯстони ман, эй ҷавонмардон, аз ин ки Худованд бар мо миннат ниҳод ва моро шоистаи ин мӯъҷизаи азим донист, ӯро сипос мегӯем. Худованди бузург мехост ки бо ин мӯъҷиза ҳам имони мардуми худопарасти ин рӯзгорро муҳкамтар кунад ва ҳам моро аз дасти Дақиёнус ва бутпарастони он рӯзгор раҳоӣ бахшад. Ҳоло дигар маъмурияти мо поён ёфт ва беҳтар аст ки барои ҳамеша ба назди Парвардигори худ биравем. Онҳо дастҳои худро ба тарафи осмон баланд карданд ва аз Худованди мутаол хостанд ки онҳоро барои ҳамеша ба назди худ бибарад. Худованд ҳам дуои он ҷавонмардҳоро иҷобат кард ва онҳо барои ҳамеша ба ҷаҳони дигар рафтанд. Ва ҳамин тавр асҳоби каҳф ки аз бандагони муваҳҳид ва поки Худованд буданд ба ҳаёти абадӣ расиданд. Мардум ҳам барои зинда нигаҳ доштани ёд ва хотири ин ҷавонмардон дар канори он ғор масҷиди бузурге сохтанд ва ба ибодат ва парастиши Худованди якто машғул шуданд. Худованд имони моро мисли имони асҳоби каҳф мустаҳкам гардонад. Омин. Олам, он одамҳо боз омаданд. Шуд, аз паси коратон шавед, ман мебинам. Хонум Савсан, зуд меоям. Шумо чӣ мехоҳед? Чанд бор ба шумо гуфтам, ҳамин хел не, ман ин ҷоро намедиҳам гуфтам. Гӯш кун, ин ҷоро маҳкам мекунем. Дар ин ҷо ҳамаро розӣ кардем, танҳо ту мондӣ. Ин ҷоро чапа мекунем, меҳмонхона мекунем. Маро асабӣ накун, ба ин ҳуҷҷат имзо гузор. Чӣ кор карда истодаӣ? Аз ҷонат безор шудӣ? Аз ҷонат безор шудӣ? Ҳозир туро мепарронам. Ман комиссар Мурод ҳастам. Инҷо се то роҳзан аст. Омада инҳоро ба назоратхона баред, баъдан мебинем. Хуб ҳастед? Бо ёрии шумо ташаккури зиёд. Агар шумо намеомадед, ман намедонам чӣ кор мекардам. Хоҳиш мекунам, ин вазифаи мо аст. Раҳмат. Гурӯҳи полисон ҳозир ба ин ҷо меоянд, амалиётро иҷро мекунанд. Барори кор. Такроран ташаккури зиёд. Номи ман Олам аст. Бахшиш, ман комиссар Мурод. Аз шиносоӣ шодам. Боке не, ҳамаш гузашт. Дигар ҷои ташвиш шуданаш нест, хонум. Шумо ором шавед. Ҳоло полис омада ҳамашро ҳал мекунад. Нороҳат нашавед. Бародарам ҳам ҳамин хел ба ҳама ёрӣ медод. Ӯ ҳам ҳамин хел арӯсбоз буд. Аниқ ту бародарам калта келас ҳастӣ. Рӯзатон ба хайр бошад. Чаман, дидӣ ба зурии оғои Саъдию Сайрама ба хона роҳӣ кардам. Шумо ҳиҷрии моро бтен, беовоз биромада мерем. Гӯё ки писари туро мо инҷо маҷбур доштаем. Намефаҳмам, ту мехоҳӣ ки бачаи ма дар ҳамиҷа бимона ё намона? Уф, чанд бори дигар гӯям. Намехоҳам. Ма ҳам намехоҳам. Пас писаратро гирифта рав. Рафтанда мерему, Чаман. Имрӯз бояд якҷоя бошем. Барои духтари тура ай бачаи ма ҷудо кардан бояд ки як фикра бошем, мефаҳмӣ? Хуб, мо чӣ кор карда метавонем ки? Нақши хуштомани золима бозӣ мекунем. Эх, худои ҷонам, биёмо. Ман ба писари ту ҳама корҳои мушкилро фармудам. Кард, ягон гап нагуфт. Ҳиччи намега. Бачаи ма ранги гӯсфанди ягравай. Кори вазбинам кина ҳиччи намега. Ман ба духтари тура хуштомани ҷоҳил мешавам. Духтари ман? Ҳа. Бин, ҳозир мебинӣ. Аз қафои ма биё. Ҳарди шумо ку мара нигоҳ кунен. Духтарам, ту айростӣ келини ма шидан мехоҳӣ ё намехоҳӣ? Мехоҳам. Аз ҳад зиёд мехоҳам, модарҷон. Не ки медонӣ, а духтарам, келини ма шидан осон нест. Санам камтар бориктар буд. Ҳиҷрӣ дар ҷод бест. Чишмома сӯхта гирифт. Агар дар вақти реза кардани пиёз ай чашмот об реза, нашидӣ, нагузаштӣ. Вале дар реза кардани пиёз аз чашми ҳама об мерезад. Ин чизи муқаррарӣ аст? Ман намедонам. Ай чашмат об рехт, рехт, нагузаштӣ. Ай, ман ҳаргиз қабул намекунам. Яъне ҳиҷрӣ. Писарам, вақте бо духтарам хонадор шавӣ, ҳамеша ба ӯ фармон медиҳӣ ки пиёз реза кунад магар? Яъне духтарамро ҳамин хел гирён мекунӣ? Не, не, модарҷон, ин хел мешавад магар? Ман реза мекунам, пиёз ба ман таъсир намекунад. Ҳиҷрӣ, чӣ хела ки пиёз ба ту таъсир намекардааст? Ту реза намекунӣ ку, ӯ реза мекунад. Не, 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 ба худо ки не, не, қабул намекунам. Ман духтарамро ҳаргиз нагуфтам ки пиёз реза кунад. Чаман, гӯё ки ман ҳиҷрида ёд дода бошам. Ин хел намешавад. Ин қоидаи хонаи мо ай. Арӯсе ки ба хонаи мо меояд, албатта пиёз реза мекунад. А, не, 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 ман қабул намекунам. Яъне духтарам, агар ту ба хонаи инҳо равӣ, дар хонаи инҳо мисли хизматгор ҳамеша пиёз реза мекунӣ. Не, қабул намекунам. Як қопча пиёз мехарам, санам ҳамашро реза мекунад. Ту чиҳо мегӯӣ, а? Ман пиёз реза кардан намехоҳам, иҷрӣ. Тамом, якҷоя аз уҳда ин мебароем. Реза кардан мехоҳӣ? Ҳо. Шуд. Гир, пӯст кун, баъд реза кун. Мебинем. Кофист охира, бе ин ҳам модарат муносибати бад мекунад. Ба гриппа фоида дорад. Пас бихӯр. Мехӯрам. Киртаи бачаи ма бояд ранги ҷадвал рост боша. Ин кор осон аст, бисёр зур карда истодаи ту. Агар осон бошад, биё ту дарзмол кун, иҷрӣ. Бисёр гап мезанӣ, а? Бин, иҷаш дарзмол нашидааст. Чӣ хел модар, аз ҳама зиёд ман ҳамин ҷоро дарзмол кардам? Духтарам, курку нестӣ, намебинӣ ҷинҷа иҷа? Куҷояш ҷинҷ аст? Бисёр мехоҳам фаҳмам. О, шумоам бинед, ҷинҷай ку? Охиро чаҷон, ягон ҷояш ҷинҷ нест ку? Е, ҳиҷрӣ бачам, ту ҳам кур шидай, намебинӣ? Чашмота калон кушо. Бӯи чӣ боша? Бин, охир ҳеҷ чиз нест. Вай, киртара сӯзон. Ай! Ай! Гир, гир. Бисмиллоҳ, бисмиллоҳ. Ягон чиз нашудааст, ҳамаш хуб аст. Инро мешавад поргӣ кунӣ. Ҳозир ҳамин куртаи даридагӣ дар муд аст. Вақте дарзмол мекард, киртара сӯзон, боз ҳам нагузашт. Беҳунарай. Вале як дақиқа, ту духтари маро беҳунар гуфта наметавонӣ. Гапатро дониста зан. Охи чаман, охи беҳунара беҳунар меган. Чӣ бугум дига? Охида дидӣ ку? Очаҷон, мара ҳамин хел маъқул аст. Ин хел намешава. Имрӯз киртара сӯзон, оянда худта месӯзонам. Ҳиҷрӣ, модарат чӣ мегӯяд охир? Модарат чаро ҳамеша бо ман гапҳои бад мегӯяд? Модари ту бо ман рафтори бад мекунад. Тамом, зиқ нашав, майдачам. Очаҷон, бо ин гапҳоятон дили санамро шикастед. Бачам, келине ки ба хонаи мо меояд, набояд ки беҳунар бошад. Вале модар. Вале мале нест, духтарҷонам. Яъне худат бо ин муаззин хонадор шудан мехоҳӣ, духтарам? Иншоалло ҳамаш хуб аст, Худованд қабул гардонад. Худоё, Худовандо, дар дили очаҷонам раҳм баандоз, ки қабул кунад тирезаи шудагии санама. Нашудааст. Ин се қаватай. Бинед. Чӣ хел нашудааст охир? Ҳама тарафашро тоза кардам. Бубинед, вал вал мекунад. Нашудааст, духтарам. Чӣ хел охир? Духтарам, чӣ хел гуфта напурс. Ту ҳозир даруни тиреза даромада пушт ҳам тоза мекунӣ. Фаҳмидӣ? Ку бигзар. Гузар. Маро мисли хизматгор кардааст модар. Ту ягон чӣ бигӯ охир. Чӣ кор кунам, духтарам? Ту интихоб кардӣ, ки келини ин зан шавӣ. Вақтат рафте содай. Ин кор ба ман маъқул нест. Маъқулат шава. Хуб. Санам, бисмилло бигӯ. Оча, бо санам нағалта илави тиреза. Эҳтиёт кун. Ҳиҷрӣ, чаро онҷо истодаӣ? Биё ёриям кун, метарсам. Тамом, тамом, омадам. Санам, бисмиллоҳ бигӯ, бигзар, бигзар. Биқап ёра. Бачам як тараф бест. Ёрдам нака, ки ҳолаш бад мешавад. Э, оча, исто, санам меафтад. Биё. Тоза кун, тоза Хай, кун. худат медонӣ. Ана дидӣ, чаман, ин хел намешавад. Э, оча, меғалта Қабул охир. нест. Модар, инро чӣ хел тоза кунам? Намедонам, духтарам. Бачаи кот қаб. Чӣ? Анам хел Аз тоза. иншам нагузашт. Ана мехоҳа, ҳиҷрӣ? Тавонистам, а? Ку бинем? Не, нашид, нашид. Чӣ? Ҳиҷрӣ, чӣ хел бояд шуд? Айчам нагузаштӣ. Санам, майдачам, дар дарун мунтазирем. Ана. Марҳамат, модарҷон. Омин ё роббил оламин. Ма, бигӣ. Сар шид. Ё бисмилла. Натиҷара мехонам. Ба диққат гӯш кунен. Ана ҳами духтаре ки мебинен, келини ма шида наметонам. Модар, ман аз имтиҳон нагузаштам? Чӣ кор кунам, духтарам, зиқ нашав? Бе ин ҳам агар бо ҳиҷрӣ хонадор мешудӣ, бо ту муносибати бад мекарданд. Хуб шуд, зиқ нашав. Очаҷон, имтиҳони Санамро ягон хел дигар карда намешавад? Намешава, бачам. Натиҷа аниқай, иваз карда намешава. Ҳиҷрӣ, модари ту бо ман ҳамеша рафтори бад мекунад. Мехоҳам бифаҳмам, ки мо хонадор шавем, ҳамин хел мешавад. Бидон, ягонта ин корҳоро ман намекунам, аз ҳозир мегӯям. Тамом, ҷони ман, асабӣ нашав, мо якҷоя мекунем ин корҳоро. Якҷоя мекунем? Ҳова. Чӣ хел якҷоя мекунем? Агар коре бошад, ту онро мекунӣ, ман намекунам. Э, бас ки, кӯдакам ҳиҷрӣ таваллуд куна намешава. Ту дигар барои чӣ дар корӣ, нафаҳмидам. Офарин, духтарам, офарин. Ман бо ту бисёр мефахрам, духтарам. Офарин. Ҳеҷ худатро ғамгин накун, ҳеҷ. Чаро ғамгин мешудам, модар? Албатта ки намешавам. Маро бубахш, ҳиҷриҷон. Бо ту бо ин шартҳо хонадор шуданамон ғайриимкон аст. Санам. Чӣ Санам? Ин хел боша, ма бачама аинҷа гирифта мерам. Албатта, чӣ кор кунем? Ҳиҷрӣ? Санам. Рафтем, бачам. Ҳиҷрӣ, ба ҳеҷ куҷо нарав, маро танҳо нагузор. Ман бояд ки равам охир. Модарҷон, илтимос, моро ҷудо накунед. Мо якдигарро бисёр дӯст медорем. Чӣ қадаре ки хоҳед бо ман муносибати бад кунед. Лозим шавад, ҳама корҳои хонатонро ман худам мекунам. Эҳе, боз ба аввал баргаштем. Э, духтар, ту девонаӣ ё худта ба девонагӣ задай? Ман ин қадар гапҳои сахтат гуфтам, беномус будай, бозам ҳиҷрӣ ҳиҷрӣ мегӯӣ. Рафтем. Илтимос, моро ҷудо накунед, модарҷон. Охир ман девона нестам, вале девонавор ҳиҷриро дӯст медорам. Бе ин ҳам дӯст доштаҳоро ҷудо кардан гуноҳ нест магар? Ой, дар асабон бозӣ кардӣ. Э, бринуса. Ай, ист, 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 Осия, аз барои Худо ист. Ба куҷо меравӣ? Охир бояд онҳоро ҷудо мекардӣ. Э, занак, расму русуми бобогимон ҳеҷ фоида накард. Ягон нақшаи дига кашидан дар кор. Ман бирам, ки кором бисёрай. Ана ҳамин хел. Охир ӯ ҳаёти он духтарро наҷот додааст. Бечора духтар қариб ки мемурдааст. Худоро шукр, ки комиссар Мурод он ҷо будааст. Ана ӯ ҳам омад, қаҳрамони маҳалламон, наҷотдиҳандаи зебое, ки ба ҳамаи занҳо ҳамеша ёрӣ медиҳад. Салом, духтарҳо, салом. Духтарҳо, рафтем, дар ошхона кори зиёд аст. Рафтем, меравем. Рафтем. Нишастан мумкин аст? Куҷо шудӣ ту? Нақши пулисро мебозидӣ? Нақши полис? Соҳиби кошонаи ҳуснро наҷот додаӣ? Рашкат бурда? Ту рашк кардӣ, ҳа? Беҳуда ин кор накун, духтар. Ба ман бисёр зиёд ошиқ ҳастӣ. Чиҳо гуфта истодаӣ ту, ҳа? Ман барои хубии худат гуфтам. Ҳоло ту хуб шифо наёфтаӣ? Бас кун охир, Зайнаб. Ошиқ ҳастӣ, аз чашмонат маълум аст охир. Бас кун. Ту ба ман ошиқ ҳастӣ. Ман, ҳа? Каме бихандам. Вале ин субҳ дар хобат ин хел нагуфтӣ. Дар хобам? Чӣ гуфтаам ки? Илтимос, илтимос, нарав. Мурод, инҷо ҳастам, шуд, намеравам. Дар наздам бош. Илтимос. Нарав. Намеравам. Илтимос, нарав. Мурод, бедор шав. Илтимос, танҳо нагузор. Инҷо ҳастам, Мурод. Ана ҳамин хел гуфтӣ, ҷонам. Аз куҷо фаҳмидӣ, ки ба ту гуфтам? Бас куне, ғайр аз ман ба кӣ мегӯӣ ту дигар? Гуфтӣ иҷозат намедиҳам, ки ба ту зарар расонанд. Ғайр аз ман ба кӣ дигар метавонӣ ин гапро гӯӣ? Барои ман қариб мемурдӣ. Вай, биё масъалаи ишқро инҷо мепӯшем. Яъне агар нохост ба ту хуш омада бошам, бахшиш мепурсам, ҷаноби Мурод. Э, ҳеҷ напурсам. Ман ҳам барои ту шуда мурдан мехостам. Э, қариб мемурдӣ охир. Салом, хонум Олам. Салом, ҷаноби Мурод. Аз ин ҷо мегузаштам, ногаҳон шуморо дидам. Хостам такроран ташаккур гӯям. Хоҳиш мекунам. Марҳамат, шинед, чой нӯшем. Ман нав ба ин маҳалла омадам. Якчанд чиз лозим аст, рафта онҳоро бояд ҳал кунам. Чӣ хел хуб, а? Ман ҳам дар ҳамин маҳалла зиндагӣ мекунам, дар кӯчаи Айнӣ. Аа, чӣ хел тасодуфи хуб, дар як кӯча зиндагӣ мекардаем. Ҳамсоя будаем ку? Бале, охир. Ҳамсоя? Бале. Бисёр хуб. Ман бояд равам. Барои даъвататон ташаккури зиёд. Ягон вақти дигар менӯшем. Рӯз ба хайр, ҷаноби Мурод. Рӯз ба хайр. Барори кор. То боздид. То боздид. Чизе шудааст? Ё ин ки боз рашк кардӣ? Маълум шуд, ки қаҳрамони маҳалламон интихоб надоштааст. Ба фикри ман, Зайнаб ба Олам бисёр ҳам рашк кард. Ай, маҳалламон ба наздикӣ бисёр саҳнаи бузурги ишқро намоиш хоҳад дод. Ҳоло мебинем. О, ҳамкор, чӣ кор кардӣ? Он рамзро пайдо кардӣ? Не, аз куҷо, ҳеҷ чизро пайдо накардам. Ҳамкор, то муфтиёт ҳам рафтам. Дар зери калимаи муаззин чизе нест. Аз куҷо меёбем мо ин ҷанговарро? Намедонам охир. Дар ин ҳодиса чаро ҷанговар омада Зайнабро наҷот дод, нафаҳмидам. Ҳа? Ҷавобаш нест. Дар ақлам танҳо як фикр аст. Ин ҷанговар аз наздикономон аст, яъне нафари наздикамон аст. Салом алейкум. Санамро ба бозор бурдам, гуфтам то омадани шуморо як бинам. Салом алейкум, Ҳиҷрӣ. Бифармо, биёшин. Ҳамунҷа холия? Биё, биё, бишин. Ҳаво хуб кардааст, мошоалло. Аниқ медонам, ҷанговар одами наздики мо аст. Ҷанговарро бояд зуд пайдо кунам. Вазифаи охиронам аст. Ба фикрам, Зубайд рост мегӯяд. Нафаре ҳаст, ки бояд ӯро шиносем. Вале кӣ бошад? Ё худоё, чӣ гап шуда бошад? Ё ҳарду ин дар бораи ҷанговар фикр доранд? Агар ҷанговарро ёбам, ки будани карта келасро мефаҳмам. Вале аввал бояд ҷанговарро ёбам. Кӣ бошад муаззин? Муаззин, муаззин. Кӣ бошад ин муаззин?